салом дӯстони азиз, хуш омадед ба шабакаи мо. ин видеоро то охирша тамошо кун, роҳат кун. Мегзарем ба мавзӯъҳои асосӣ. Чӣ хеле ки шумо медонед, ҳозир раҳмат ба ҳамаи кормандони милитсия, раҳмат ба ҳамаи милисаҳо, раҳмат ба ҳамаи касе ки ҳамаи кор мекунад. Мисоли гап, касе ки ҳамаи нигаҳ мекунад, ҳамаи Тоҷикистони худмонро нигаҳ мекунад, раҳмат. Агар ки милисаҳо намешид, дар Тоҷикистон одамхӯрӣ мешид, хеле ҷангу ҷанҷол мешид. Мисол гап, ягон дӯст ягон чиро медиза, милисаҳо мераванд меқапанша. Дидӣ, тез меқапанд. Милисаҳо бошанд хубе ки ҳама мисол гап хушрӯ зиндагӣ обод нормалӣ. Ҳазор раҳмат ба кормандони милиса. Ҳазор раҳмат. Ва чӣ хеле ки ногуфта намонад, ҳазор раҳмате дига ба духтурон, ки ин қадар одаморо лечение мекунанд, нигаҳ мекунанд. Ягон одам касал шава, сразу лечение мекунанд. Чӣ хеле мисоли гап, ягон кас касал мешава, медавем пеши духтур, ҳамин хел нест. Раҳмат ба милисаҳо, раҳмат ба духтуро, ки ин қавм одам чӣ мекунад, лечение мекунад. Раҳмат ба милисаҳо, раҳмат ба духтуро, ҳамашон ҳазор раҳмати калон. ин одам ёрдам мекунад. Ба ҳамаш ҳазор раҳмати калон. Бисёритон савол додем ки қатити сурат гирифтан $150. Аквай як ҳафта пеш $150 буд. Ҳозир $500 шидага. Қатима агар ягон кас сурат бигира $500. Ина $500 биёр бите, қатима биши сурат бигир. Агар ки ягон каса диден қатима сурат да, значит вай $500 дама додага, қатима сурат гирифтага. Ина 2 рӯз пеш, як рӯз пеш чанд одамо қатима сурат гирифт. Ман варақ зад дод, дар бехма истод сурат гирифт. Ҳозир ҳамин любое касе меояд дар бехма сурат мегирад, $500 метия. Ман мисол гап сухан намекунем $500, як хелаш $550 метия. Агар ки ягон ҷо во бихӯрем, қатима $1200 буд, ҳозир $10000 шидага. Ин агар ягон ҷо во бихӯрем, бишинем чахчах кунем, $10000. Агар ягон кас сурат бигира, ин мехел нарх $500. ин гап дар ҳақиқатан рост аст. Қатима сурат гирифтан $500. Честно, да, $500. Кадомеро агар дар сурат диден қатима, дар киҷои сурати маро диден, значит ҳамон $500 дама додагӣ. Агар ягон савол дошта бошӣ, ҳатман дар поёни комментария бинавис, мо ҳатман дар видеои оянда мехонем. Видеои наво интизор бош, беҳтарин видео ай пеша.